Алейкум мардуми тоҷик, тоҷико, ғарибо. Мо ҳозир дар арафаи Наврӯз қарор дорем. Ман иҷа ҳамроҳи дӯстон, дӯсти ман Исмоилҷон, бо иҷа Меҳроҷон ҳастаи дӯстои ман. Ҳаматон да салом. Ирӯз рӯзи 21 март, рӯзи баробаршавии шаву рӯз. Ҳаматон да табрик мегӯм. Мо ҳозир дар боғи Айнӣ қарор дорем. Мехоҳам ки ба ҳамаи шумо нишон диҳам дар иҷа чӣ гапай. Рости гап худам дер кардам, бояд саҳари барвақт меомадам, ховда мондум. Наврӯзе Исмоилои даҳанат нареза бо. Наҷада орзу помидору бодринги миллӣ, самбусои миллӣ, ҳама чи обши миллӣ. Холаи чиай? Ҳавлои сафедак, куҷа ҳавлои сиёҳак, сумалак, бояд чизои хитоӣ ҳам буда, хитои миллӣ, чин чин, овои миллӣ. Самбусои алафӣ кардем баҳорӣ, донаши аз сими буда. Ҳозир мечашем. Ку чӣ хеле? Меҳроҷ дида чашида, Меҳроҷ ади шоди. Меҳроҷон чӣ хеле? Гузашта аст? Не. Хеле ҳам бомаза. Бисёр бомаза. Ман намехӯрдам. Бародармон хер аст. Сайёҳати мо давом дорад. Бовар ки то чӣ дараҷаро зур шудагие ки боғи Айнӣ даи мегӯ ягон бозор даи. Зур шудагӣ. Боз мо дар компания гирифтам, варақ парақ мо додам, гуфтанд ки тарофаи нав буромада, Меҳроз варақҳои ҳамамона гирифт, айсар одамода тақсим кардеса, мега ки ман корманди ширкати Мегафону. Меҳроз азёб кардам дар кора бе. Номи арзон дид. Интернет трафика арзон омада. Короче, намеро тақсим кардам дар кора. Се дона дорем. Для тех, кто, которые не понимают наш таджикский язык, мы обращаемся к вам. Приходите в наш край, в наших краях. У нас очень здорово, классно. Диде бобоҷон нағз навохт, хуб навохт, мада маъқул шид рости гап. Намоишҳои Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ҳозир мебинем ки чӣ тайёриҳое ҳамаша мебинем. Намоишҳои Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон хело хуб. Оши беҳтарин, хӯроки миллӣ, ҳазор испанд. Дастовардҳои донишгоҳ. Ман метовам дар иҷа. Ҳама мардум тамошо кардесиянд. Бисёр чизои хуб, нағз. Ҳозир смалака мечашем, смалаки кулчагӣ, кулчагӣ. Ҳозир мечашем. Қади бачаҳо. Апаҷон, смалакатон чандия? 5 сум. Чандташ 5 сум? Дуташ 5 сум. Биё ду тамо да тиен апа. гирифтагӣ мо намечашем. Ха кабир на, якум бародари мо Меҳроҷон мечашад. Меҳроҷон чӣ хел аст? Нафурӣ. Холаҷон бомаза буда. Бомаза. Зурай ку? Се бародар. Ҳозир мо дар назди дунёи афсона қарор дорем. Инҷа дар пурри одамай. Хеле одам ҷамъ шидагай. Лекин шумо намедонед барои чӣ ҷамъ шидагай. Инҷа дар Wi-Fi фризон ай. Ҳама барои Wi-Fi ҷамъ шидагай. Но динозавра би Wi-Fi-ш кор кардесай меҷунба. Ӯ бечораш дар Wi-Fi нарасидай намеҷунба. Инҷа амфитеатрай. Лекин мо уҷо намерем. Инҷа одам бисёри бадай қина дар омадан. Мо гаштанмона дар ҳамин ҷо давом метиҳем. Инҷа дар чизе ҷӯшидеса. Бозӣ мепурсем. Тағои чи авқотай? Далда. Меҳмонои хориҷӣ аз кишвари афсонавии Ҳиндустон омадагианд. Ана ҳеҷ чойникпӯшонако, тоқиё, шамолтияко, ҳамаш маҳсули даст, дастдӯзӣ. Ҷоморо дидиан, ҳавас кардиан ки ҷома пӯшем. Мо сайра давом додесем, мерем. Ма гуфтум ки тарафи амфитеатр намерем, лекин мо рафтесем майда майда. Тури диде буд раҳш? Бача дар дилакш ҳавасҳои бисёр дорад. Хай кирои наздик омаданмон ябора як навори наздиктар нишон метиҳем тона. Ин основной барои бачаҳои ғариб. Интизор бошед. Хеле интизор бошед, ма ҳозир нишон метиҳем. Дигар барои қанадр омадем ки инҷа бачаҳо гуфтанд мо пешай то омадем, инҷа фақат суханай, суханай, консерт нест. Аки хай мо ҷавоно консерта бисёртар нағз мебинем. Бачакои Бандерас буда инҷа. Антонио Бандерас. Бачакои Бандерас шляпадор. Исмоил сразу одама мешиносад аҷош. Чашмош тайко ам хед сразу мегӯй анализ мекунад одама. Инҷа дам як ҷо намоиш нишон додесян. Ҳозир мерем намоиша мебинем. Чӣ намуд намоиша? Инҷо ҳама сандуқ аст. Инҷа намоиши сандуқҳо буда. Инҷа дада сандуқҳои кандакорӣ, говарачо, сейфчо, ҳар гуна боз ашёи мардумӣ. Исмоил чия? Сандуқа ё сейф? Сейфи тоҷикӣ. Сейфи қадима. Калидош нав. Дарунаша бинем чӣ хел аз материала дар қилф бошад. Дарунаш бояд дар палитони қилф дорад. Дар дарунаш бо қилф аст. Яке ягон кас дар дарунаш риск кардак мегира вай мекунад, ай дарун ҳуй мекунад. Дуруни ҳеҷ да набудай калити запасно. Ҳар хела будай. Ина иҷа барои мардуми ошиқ. Дидили ҷое кардагай. Ҷада барои чанд намуд мардуми ошиқ будай. С братом, с другом, Исмоилджон. Он говорит, что тут очень крутой пейзаж. Вот и снимаем. Вот сейчас вам покажем, что там. Поедем. Где пропасть? Пьешь. Все. Ози мост мерем? Мост мерем, мостай пештар мебинем. Бисёр бад бачаҳако хоҳиш кардастем. Мостай шаршарай мерем, ай пеш мебинем. Барои одамое ки ҳоле нафаҳмидан аниқтар и чиай, ман ози шуморо бо камтарак мефаҳмонам. Иҷа ба фикрам ягон обанборае, но ака ба таври умумӣ када бифаҳмонем, и вай шаршараи сунъӣ, шаршараи табиӣ не, шаршараи сунъӣ. Бози мо хеле наздик омадем ба таи шаршарара, шаршараи сунъия. Рост дига бачаҳо, агар иҷа ягон чизи дига боша, ман камтар нодуруст гуфта бошам, бахшиш мепурсам. Инавҷада Меҳроҷай. Салом алайкум бачаҳо, як бори дига мо таи шаршара дарасидем. Намедонам овози ма чӣ хел рафтесай, не ки иҷа бениҳоят зурай. Иҷа дар Радугай, камони Ҳасанҳусен, ҳафранг. Ҳафранг, аз ҳафранг иборат мебошад. Ада, рафтем. Поён да шамолу шан амуде задесай ки роҳат мекунӣ. Группаи экспедитсияи мо дальше бози бояд боло бироям. Бо мо ина болои шаршара биромадем. Аҷа дидесем ов чӣ хе мерава. Бози бо ай боло ягон навор мегирем, нишон метиҳем. Ай ҳамиҷа ов поён рафта мерава, поёнда мерезад. Мо мерем. Ов мерава, поёнда мерезад. Меравад. Бисёр манзараи хушрӯ. Мо уже дар боло расидем. Кадом духтаро? Бози одамо камтар шидагианд. Даврои бода иттарин набуд бачам. Мо аз шаршара омадем. Ҳати бачаҳо хеле монда шиданд. Мо қафо гаштем, бо боғ омадем. Боға бо дальше бо мебинем чӣ гапа. Мерем, оз дальше духтаракора мебинем. То охиришро мебинем. Ҷада ихтирокорои мо қарор доранд. Бачаҳои чия? Меҳроҷи чия? О, Ихлас пришел. Ихлас, привет. Посмотри, вот. Истироҳат ба анҷом расида истодааст. Шабахайр шудеса. Ҳамин қадар одамое рафтеис.